ноҳияи восеъ. ҳар як ноҳияи Тоҷикистон бо чашмаву кӯлҳо ва манзараҳои зебову кӯҳҳои осмонбӯс ва абармардони таърихаш дар дунё машҳур гардиданд. ноҳияи номбурда дар вилояти Хатлони Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷой дорад. ин ноҳия ба номи қаҳрамони халқи тоҷик абармард восеъ мебошад. дар замони соҳибистиқлолии кишварамон ва дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат, сокинони диёр ва соҳибкоронаш ин ноҳия обод гардидааст. муассисаи томактабии хусусии Ойша воқеъ дар деҳаи меҳнатободи ҳамин ноҳия бо ташрифи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2021 ба истифода дода шуд. ин муассиса дуошиёна аст ва дар ин кӯдакистон 80 кӯдак тарбия мегиранд. яке аз беҳтарин меҳмонхонаҳои ин ноҳия меҳмонхонаи сайёҳон аст, ки аз ҷониби Авазхон Кабиров сохта шудааст. дар майдони ин меҳмонхона барои ҷалби диққати сайёҳон аз ҳайвоноти нодир шутур, шутурмурғ, товус ва харгӯшҳо ба чашм мерасанд. дар маҷмӯаи сайёҳон давраҳои гуногуни таърих нишон дода шудааст. майдони умумии парчам ва гулгашташ 39,000 метри мураббаъ мебошад. мавзеи дигари тамошобобаш Нозкӯл ё ҳавзи Қайнар аст, ки дар бораи он ривоятҳои таърихӣ гуногунанд. ногуфта намонад, ки аз пойтахти маҳбубамон шаҳри Душанбе то ин ноҳия тақрибан 200 километр аст.